видеонавора сар мекунем то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 65000 сомон. якум замини фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор. 3 сотиқ заминай об свет дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. замина сурочна фурӯхта мешавад. нархаш 65000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Панҷакент. духонага квартира дар 6-ум ошона қарор дорад. 50 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, бозор, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 190000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Ленинский район. духонага квартира дар 2-ум ошона қарор дорад. 46 квадрати метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, садик дар наздикиш аст. хонаро сурочна фурӯхта мешавад. нархаш 200000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. духонага квартира дар 2-ум ошона қарор дорад. 52 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 281000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Норак. духонага квартира дар 9-ум ошона қарор дорад. 78 квадрати метр. ремонти хонаҳо миёна. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики бозор, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро сурочна фурӯхта мешавад. нархаш 210000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусинзода, 1-ум микрорайон. духонага квартира дар 3-ум ошона қарор дорад. 67 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, садик дар наздикиш аст. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан сурочна фурӯхта мешавад. нархаш 300000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш. сехонага квартира дар 3-ум ошона қарор дорад. 77 квадрати метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об свет дорад.
ҳуҷҷатош 100% аст. خونه در نزدیکی مکتب روی کلون در نزدیکیش است. خونه را با همه چیز چارش فروخته می شود. نرخش 222,000 سومونه باردارو با ارزان هم می شود. اگر شما خریدار باشین زنگ زنید با معلومات بیشتر را از صاحب خونه دسترس کنید. خونه فروشی در شهر باختر قرونتپه سه خانگاه کوارتیره در پنجم اشونه قرار دارد. 80 کوادرات متر نوسترویکا است. خانه ها با ремонти замонавӣ таъмин است. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 12 ошонага. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан фавран фурӯхта мешавад. нархаш 370,000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри кӯлоб як хонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 43 квадрати метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 150,000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 12 микрорайон як хонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 34 квадрати метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб садик магазин дар наздикиш аст. нархаш 265,000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 12 микрорайон як хонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 34 квадрати метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб садик магазин дар наздикиш аст. нархаш 265,000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 19 микрорайон ду хонага квартира дар 8-ум ошона қарор дорад. 48 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб рӯи калон садик дар наздикиш аст. хонаро бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 380,000 сомонаи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.